ғайр аз бухорӣ ва муслим боз кадом шахсон ҳадисҳои саҳеҳро ҷамъоварӣ кардаанд савол ғайр аз бухорӣ ва муслим боз кадом шахсон ҳадисҳои саҳеҳро яъне ривоятҳое ки саҳеҳ ҳисобида мешаванд ҷамъоварӣ карданд ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор ғайр аз бухорӣ ва муслим дигар донишмандон низ ҳадисҳои саҳеҳро ҷамъоварӣ намуданд ба монанди ибни хузайма дар саҳеҳи худ ибни ҳиббон дар саҳеҳи худ ибни сакан дар саҳеҳи худ ҳоким дар мустадрак ва зиё мақдисӣ дар алмухтора аммо кори ҳеҷ яке аз онҳо ба дараҷаи саҳеҳайн яъне саҳеҳбухорӣ ва саҳеҳ муслим нарасидааст